ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳорибаи Саймумӣ Мадиев ва Карней Тарасов гап мезанем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури лайк азертен мо гӯша видеоролика сар мекунем. ва пеш аз саршавии видеоролик дӯстон аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба саҳифаи расмии Instagram мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳоро мо аввалин шуда дар Instagram пешкаши шумо мегардонем. ссилкаи Instagram дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепишуда қарор дорад. расман имрӯз муҳорибаи Саймумӣ Мадиев бо Карней Тарасов ба таври мустақим дар сомонаи Вилнайн баргузор мегардад. хотиррасон мекунам ки оиди ин муҳориба Саймумин дар карди пешнаи Arena Battle ба даъвати додаи Карней Тарасов ҷавоб гардонда буд ва ҷанговарон дар ҳамон ҷо маросими рӯ ба рӯ, яъне face to face ро баргузор карда буданд. ҳам акнун худи имрӯз соати 21:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 23:00 ин муҳориба ба таври мустақим пешкаши мо шумо мегардад. рекорди Саймумин дар варзиши поп MMA 3:0 мебошад. аз ҳамин хотир баъзе коршиносон ва варзишгарони поп MMA дар он назаранд ки Карней Тарасов серияи ғалабаҳои Саймуминро мешиканад. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғалабаро ба даст меорад? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. агар шумо дӯстон аз сомонаи Вилнайн тамошо кардан нахоҳед, пас метавонед аз саҳифаи расмии Instagram мо ба таври мустақим тамошо кунед. аз ҳамин хотир ба Instagram мо обуна шавед. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди муҳорибаи навбатии Саймумин Мадиев. ба шабакаи мо обуна шавед, то ки аз хабарҳои поп MMA бо забони тоҷикӣ бехабар набошед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.